дирӯз додгоҳе дар Русия ҳукми боздошти 2 моҳаи қисме аз малоҳони асили украиниро эълон кард. Дар байни онҳо писари Виктория Эйдер, як сокини Одесса низ ҳаст. Виктория Эйдер дар суҳбат бо хабарнигори Радиои Озодӣ гуфт, ки писараш Андрей Эйдер ҳам маҷрӯҳ ва боздошт шудааст. ҳамкори мо аз ӯ пурсид, ки дар бораи фарзандаш аз куҷо маълумот гирифт. В принципе, вот мне мама позвонила, сказала, что такое происходит, что катера были атакованы. То есть я ни сном, ни духом об этом не знала. Ба ман модарам телефон карда гуфт, ки чунин ҳодиса рух додааст. Гуфт, ки қайиқҳоро ҳамла кардан. Ман аслан хабар надоштам. Бегоҳ ба мо Дима, шавҳари собиқам ва падари Андрей телефон кард ва ин хабарро тасдиқ кард. бо Дима ман 2 бор гап зада будам. ӯ гуфт, ки 3 нафар захмӣ шуданд. зоҳиран аз хабарҳо фаҳмида буд. дар хабарҳо гуфтанд, ки 2 сарбози шартномавӣ ва фармондеҳии киштӣ маҷрӯҳ шудааст. ҳамон вақт ман ҳам фаҳмидам, ки Андрей маҷрӯҳ шудааст. ҷузъиёти дигари ҳодиса барои ман маълум нест. Командир судна был ранен. Тогда я, в принципе, тоже узнала, что Андрей ранен. Но не знал ни насколько, ни... Эта ситуация как бы тоже неизвестна. суоли дигар аз Виктория Эйдер ин буд, ки писараш дар бораи хидмат чӣ мегуфт. Он был, конечно, у нас парень такой... ӯ як бачаи вазнин аст, табиатан писари хушҳол аст. Ман ҳеҷ гоҳ фикр намекардам, ки хидмат дар артиш кори асосии ӯ дар зиндагӣ мешавад. дар бораи шароити хидмат чизе нақл намекард. Хидмат хидмат аст. О службе, в принципе, он ничего не рассказывал. То, что служба – это служба. баъдан ҳамкори мо аз Виктория Эйдер пурсид, ки чаро фарзандаш маълум шуданро интихоб кард. Первые разговоры были где-то в классе 5, в 7 уже он точно определился. бори аввал ин суҳбатҳо дар синфи 5 шурӯъ шуд ва дар синфи 7 аллакай барои худ аниқ медонист, ки маллоҳ мешавад. вале фикр мекард дар бахши маллоҳӣ шаҳрвандӣ кор мекунад, на дар бахши низомиаш. ба лицеи нақлиёти баҳрӣ дохил шуд. баъди хатми таҳсил якбора ба хидмат рафт. Сразу после окончания поехал в учебку. Виктория Эйдер афзуд, ки писараш моҳи август хидматро дар артиш шурӯъ кард ва замоне ки нирӯҳои русӣ киштиҳоро ҳамла ва ғасб карданд, писараш дар киштии Бердянск қарор дошт. Ба гуфтаи модар, ин амалиёти нахустини писараш буд.